Салом алейкум, бачаҳо. Бахшида ба панҷсолагии каналмон, яъне Табиат Технология, як барнома, яъне як калкулятори оддира ай аввал то ба охир сохтанашро ба шумо фаҳмонем. Бахшида ба панҷсолагии каналмон. Яъне сохтани барномаи ҳисобкунак бо имкониятҳои хеле зиёд, якчанд имконияти хеле зиёдам мемонем, ки дар ӯ ба мо чӣ кор мекунад? Кӯмак мерасонад, яъне калкулятора ба пуррагӣ бутш мекунем. Хоб, нақшаи сохтани калкулятор: тайёр намудани форма, ба се қисмат ҷудош мекунем, навиштани код ва сохтани Excel. Хоб, чӣ кор ки мебинем, дар форма тугмачаҳо, майдончаҳо ва дигару дигарашро ҳамаша мегирем, ҷобаҷо мекунем. Ва баъдан навиштани кодшо сар мекунем, баъдан сохтани Excel барномаша, ки калкулятор ба пуррагӣ кор кунад, шумо метавонед аз як компютер ба як компютери дига. Хоб, сохтани калкуляторро оғоз мекунем. Аллакай чӣ кор ки мебинем, мо иҷодам месозем, создание проекта. Аллакай приложение Windows Form, Visual Basic ҳамида. Далее. Хоб, Form, имя проекта. Мо номи проекта мемонем. Барномаи калкулятор бигем программиста. Далее. Хоб, Net Framework 8.0 интихоб мекунем. Далее. Аллакай проекти мо тайёр шуд. На форм ягам дорем. Загрузка конструктора. Ина ба кор даромад. Хоб, иҷода мода чӣ дар кор мешавад? Ҳозир мо як тарафта якмоша интихоб мекунем, боқӣ мондаша шумо метавонед видеоро пауза дамонед, баъд кор кунед. Хоб, якум чизе ки мо интихоб мекунем, и бугум menu strip. Аямҷора мекунем. Хуш карда ёки strip menu буд. Strip split container status. Menu strip ина пайдо шуд. Якта ҳамин элемент мемонем. Menu strip. Ина. Хоб. Аллакай иҷода вводите здесь. Иҷода мо номша мемонем. Хоб. Файл ёки админ меню мемонем номша. Меню. Ана акр и зер кнопкаш мешавад. Хоб, дар зер кнопкаш мемонем стандарти. Стандарт. Хай ҳозирашта баромад менем. Баромад. Хоб, поёнгиша баромад мемонем. Баромад. Манаиша имкониятиш камтар бисёртар мешавад. Бисёртар шуда номиша мемонад. Хай бо васеътар. Ҳамин хеле шумо мемозид пасандаеша. Ина баромадиш тайёр шуд. Дуюм чизе ки мо дар инҷа мемонем и textbox. Инҷа якта textbox мегирем. Хоб, ина textbox монам омад. Мемонем textbox-а камтар. Хоб, сеюм элементе ки мо дар кор аста и button, яъне тугмача. Ана button-ро ҳозир пешакӣ мегӯям, чилта тугмача бигирем, тайёр кунем. Ҳар кадомашда рақам, мисол рақам 1, 2, 3, 4, 5 то 10, 0, нуқта, вергул, хоб, x дар квадрат. Аломатҳои гуногунро бимонем. Баъди чилтара мондан бо шумо вомехӯрем. Хоб, баъд аз он ки чилта тугмачаро мисол мегирем, ранги маъмулида бошем. Ана навбати коднависиш дар уже қариб оместем. Пеш аз коднависӣ мо бояд тугмачаҳода ҳамашда ном монем. Ҳозир ман ном ҳамаша мемонам, баъд бош шумо қатъи во мекунам. Читара мемонем, хела вақтай. Хоб. Хоб, ба номи форма сар мекунем. Чӣ хел форми як мона номиш монем. Барои нигоҳ кунем, болои форми як да як бор зер мекунем. Вақте ки форми як интихоб шид, ҳамҷода текст нависондагия иҷода и тарафа нигоҳ кунем. Текст як ҳамо пур мекунем, ҷошда менависонем. Мисол, ҳисоб кунад. Ана иҷоша метавонем тоҷикӣ нависонем. Ҳисоб кунад. Ҳисоб кунад. Хоб, пешамон мондем. Накун навбати тугмачаҳои болои ҳамин тугмачаро ҳам зер кунем. Баъдан исша нигоҳ кунем, номи тугмача мебироям тоғи текст. И болода як ҷода name button як гуфтагия, иша бо чақа нашем. Фақат дар ҳамин ҷода тексти нависондагишта, мисол инамиҷоя. Ҳамин рости текста кур мекунем, чизои даркоримона менависем. Хоб, барори кор. Хоб, бачаҳо, инамиҷода чӣ гуфтанӣ бошем барои нависидан, ин якбоша тайёрш кардем, метавонем бинависем. Хоб, ҷобаҷо шунем, боз боқимондаша ҷобаҷо кардан мегирем. Хоб, агар рақамро ҳамон бошем, мисол нависондаист набошем, ин аломатҳоро чӣ қадр пурсиданӣ бошанд, ки ман мондаистам, ман фақат дар Word ҳамаро нависондам. Хоб, через функсияи Word тоғрӣ кардам, ира скриншот карда, дар инаҷа мондаистам, майда майда карда, сохранить карда, баъд через иҷа чӣ қадр ки болои тугмачаро зер мекунем, баъд image гуфтани хосият дорад. Через image мо метавонем ҳамон сурата бикӯбем, локальный импорт қатӣ мекӯбему меёбем, открыть зер мекунем, ина пайдо мешавад. Хоб, окей, вақте ки ира зер мекунем, сурати мо монда мешавад дар ҳамин тугмачаҳои мо. Хоб, ин буд тарзи гузоштани ҳамхели суратҳо. Агар касе ягон мабодоеро фаромӯш накунад, инҷода гуфтанда боқимондааш ҳамеша оддӣ нависонда нависонда мемонем, мешавад. Хоб, ҳамин хел формулабандиш мекунем, мисол синус, дигару дигар бинари хел оё чӣ маъно дорад? Синус, косинус, тангенс пай медонем, ёшам маълумот хелешон. Анаиш системаи ҳисобда дохил мешавад. Хоб, экземпляра и тақрибӣ мешавад, мод бақия. Бутун аз бақия аст, баъд дар давоми кор мефаҳмем, ҳеҷ фоизаи маълуме. Ҳамин хел ки ба тартиб оварда бошем, ана акнун мегзарем қисми сеюмда, ки қисми сеюмон аллакай коднависӣ мешавад. Коднависимонро сар кардан мо бояд формамонро ба ҷош кунем, яъне чӣ хел бигем, ки дар вақти мо барномаи калкуляторро ба кор меандозем, ина қаша нишон дита, бас қаша нишон додан дар кор нест. Ана ҳозир мо қатъи шумо чӣ хел қаша ба ҷо куниша ёд мегирем. Хоб, пешаки мо size-да меоем. Ана бо диққат бошем, ки анами форм ҷо кардагӣ бошад. И боловақта форм нависондагӣ бошад. Size-да меоем. Хоб, height астай, width астай. Чӣ хеле ки дидестем, height width. Агар мо ози ҳамиёро иси барем, мисол мегирем, иси иси биёем, ҳаминҷода аллакай мода чӣ нишон додан мегирад, ки ҳамин size раҳ гаштааст. Хоб, яъне ҳаминро мо ҳозир мегирем, дар формула чӣ кориш мекунем? Ҷош мекунем. Хоб, баъдан рӯи ҳамин мо метавонем, ки барномаро ба кор дарорем. Яъне ё и тараф, ё и тараф бурда оварданаш ай ҳамин вобастагӣ дорад. Хоб, формула ворид мешавем. Яъне гуфтастем, ки барнома вақте ба кор даромад, нигоҳ кунем, ҳозир мо агар барномаро сар кунем, як бор пешакӣ месанҷем, ҳамин хел мода нишон медиҳад. Мода дар корае, ки барномаро нимша нишон медиҳад, то ай меню мо васеътара зер накунем, исша нишон надиҳад. Хоб, барои ҳамин мо формулада ворид мешавему коди зерина менависем. Ми нуқта в хоб баробари. Хоб, якум ози мо иҷора бояд бинем, ки инҷо чанд қадар мешавад. Ана ин хел меорем, ана ин қадарда мемонем. Фаҳмидани худмон, ки чӣ шид. Хоб, инҷа меоем, мебинем, ки size мо чанд шуд, яъне width мо 253 шуд. Бармегардем иҷода, менависонем 253. Хоб. Вақте ки мо нависондем 253, ана ака нигоҳ кунед, вақте ки мо барномаро сар мекунем, ана ин қадара нишон медиҳад. Хоб, ина калкулятори оддияк нишон додаистем. Хоб, ана ака давоми коднависимона давомш медиҳем. Хоб, коднависимона давом медиҳем. Ай стандарт оғоз мекунем. Яъне вақте тугмачаи стандарте ки зер мекунем, чӣ ҳодиса мешавад? Дар мо мегӯем, ки барномаро хулосига ана вақт оварда мемонем дар анҷом. Яъне вақте зер кардем, ҳамин кор иҷро шавад. Дигариш васита. Аллакай вақте ки мо васитаро зер мекунем, мо бояд аломатҳомон, яъне ҳамин формаи мо камтар чӣ шавад? Калонтар шавад. Инҷа мегирем, менависонем me точка width. Хоб, инҷа менависонем 494. Пешакӣ ки мо дар ҷо чӣ ки дида будем. Хоб, на танҳои ана беғарзи ин мо бояд textbox-монам камтар калонтарш кунем. Нуқта width, хоб, баробари барои ира калонтар кардан 452 мегирем. Ана баъд иҷода textbox-ам бояд қуш кунем, ки майдатар шавад. Яъне дар инҷа мо бояд textbox-а камтар майдаш кунем. Хоб, дастчотҳоро гирифтем 212. Ана ки сеюм тугмачае ки мо дар инҷа дорем, баромад. Хоб, баромадда мо менависонем me нуқта exit. Агар ки нашавад, me exit дар инҷа қабул накунад, end хати мебурем барнома. Хоб, ана end. Аку барномаро як бор дигар месанҷем. Хоб, менюро месанҷем, стандарт ҳамин хел места. Хоб, васитар чӣ ки мемон аллакай кор кард. Хоб, стандарта бо ранги пешинашид баромад. Аллакай як барнома мебурӯяд. Хоб, коди иҷаш буд чӣ? Ана аку мо бармегардем ба тугмачаҳо. Ҳозир шумода мефаҳмонем, чӣ хел бо тугмачаҳо мо бояд код монем. Хоб, ана ака аввал импорт сар мекунем. Барои баъзе чизҳоро мо битонем, ки ба барнома ворид кардан, импорт оғоз мекунем. System, import system нуқта import system нуқта security security. Хоб, security security нуқта криптографӣ якум. Дуюм импорте ки мо дар инҷа мемонем, импорт, хоб, Windows нуқта forms System Windows нуқта forms хоб, нуқта visual style нуқта visual styles нуқта, хоб, visual style element зиёдша мегирем, дар кор нест. Хоб, я импорти дига мемонем, импорт менависонем Microsoft Microsoft нуқта Visual Basic. Хоб, Visual Basic нуқта Logging. Бо ин ҳастем, ки дар дигар компютерам битонам ҳамин барномаи маро қабул кунад. Хоб, dim ора мо нависондем, import ро мо нависондем. Баъди import ҳо иҷода мо менависонем, якчандта dim истифода мебарем дар калькулятормон. Навбати dim, хоб, ба маънои қимати аввала, қимати аввала. Хоб, вергул мемонем, мо менависонем. Дуюмаш бошад қимати охирин, охирин ё тағйирёбанда аст. Касе ки бо Visual Basic кам беш кор дорад, медонам. Ала қиматшо набошад, мемонем аз долгие. Мехоҳем як dim и дигар истифода мебарем. Dim as string. Аллакай string истифода мебарем барои, яъне, матнӣ гуфтани гап string. Хоб, як dim и дигар истифода мебарем аз қимат ба маънои аз integer. Ишта аллакай мо integer истифода мебарем, яъне сифрро гуфтани гап, ададҳои ҳақиқӣ. Хоб, ёре ки мо нависондем, бо тайёргаримон ба анҷом расид. Ана акнун худи рақамҳоро менависонем. Мехоҳем нол оғоз кунем. Хоб, нигоҳ кунед. Чӣ кор мекунем? Text box як нуқта text баробари, хоб, худи text box а менависонем барои қиматҳо ворид кардан, нуқта text, хоб, плюси дар дохили нохунакҳо нол мемонем. Хоб, анами қимат ҳамон нолда ки мондем, яъне text box и мода анами чиз меҷад. Хоб, ҳамин кода мо як сар мекунем. Нол, як, ду, се ва ғайра дар Ctrl copy ҳамашда инами кода мо мемонем. Ишта аллакай як мемонем, барое ки мо тугмачаи яка зер кардем. Ду мемонем. Хоб, барори кор то наҳа ҳамин хел монем, баъд давомаш медиҳем. Хоб, нависонда буд кардӣ ки бошад, анака давомаш медиҳем. То наҳа нависондем. Навбати тозакунак омада, акнун ҳозир бояд тоза кунем. Барои тоза кардане ки мо дар инҷо тоза кунем, мо if истифода мебарем. Яъне пешакӣ месанҷем, ки агар дар онҷо ягон чиз бошад, ҳамро месанҷем. Text box нуқта length, яъне дарозае ки дар онҷо ҳаст, мо онро санҷида меоем, ки дар дуруни ҳамин дароза ягон чиз ҳаста ё ки не. Хоб, калони нол then нака давомаш медиҳем. Дар инҷа мо менависонем, ки text box text text box нуқта text точка remove. Remove ба маънои тоза кардан аст, ки мо дар инҷа мегӯем, агар ҳамин ҳамтари бошад, ай text box чӣ кор кун? Text box нуқта text, хоб, text box нуқта text length, на, инҷо мо аллакай мемонем, нуқта length як вергул ина, ана text box нуқта text яктаира бигин. Хоб, анами коди якуми тозакунии мо. Ана акнун мегзарем ба коди дуюми тозакунии мо. Хоб, дар инҷа аллакай кодмон камтар. Рафтем бо text box холӣ мекунем. Давом ба давом ман намехонам, як бор пардаи ҷудо мемонам. Як тағйирёбандаи дигар истифода мебарем. Dim f ва dim s аз string ва қимати матни, яъне табдилш мекунем string ва онҳоро истифода мебарем. F баробари convert нуқта to string, яъне ира мо ба string табдилш метаҳем. To string чиро мо табдил додем? Агар дар хотир дошта бошед, мо аввалда як қимати аввала ва қимати охир монда будем. Дар иш қимати авваларо табдил метаҳем. Мегирем барои вақта кӯтоҳтар кардан. Анаша to string қимати аввала не, қимати охира мемонем. Қимати охир баъдан ҳар дуира қиматҳомонро ба нол баробар мекунем, ба нобудӣ баробар мекунем. Хоб, яъне бигӯем тозакунаки сеюм омад, ки вақте тугмачаро зер кунем ба пуррагӣ хоначаино. Хоб, ҳоло акнун мо ин се тугмачаро мондем, яку чорумшам мемонем ва ӯро як бор месанҷем. Аллакай чорум мо чӣ ки мемонем, плюс минусай. Ирам як бора мемонем, баъд як бори дигаам месанҷем. Хоб, барои мо якумай тағйирёбанда истифода мебарем. Dim ӯро бо як бори дига истифода мебарем аз дар карад аллакай double қатӣ. Хоб, double поён механдем. Ӯро дар амалака истифода мебарем. Ирам ба convert табдилш мекунем. Чизе ки convert мекунам ба дигар тарафҳо нуқта ба double. Чиро табдил мекунад? Ин қимате ки дар дохили text яги мо қарор дорад. Хоб, textbox нуқта text мо анамира мегирад ва double табдилш метаҳад. Ана ай поён худи textbox-ро менависонем. Қимате ки ӯ гирифт ба ин табдил дод, дар инҷо бо худашро мебурем. Convert катем. Convert нуқта to string бо тариқи to string аллакай ноиро мегирем ба ҳамун пешинаи худаш. Хоб, минуси як дарҳуш мезанем. Минуси яки ҳуқати. Хоб, ин будагира, яъне пешакӣ будагира худша мегирем ба худаш, минуси як қати зарбаш мезанем. Анаки кнопкачаҳои мо ҳам тоғрӣ шид, ёшам тоғра. Як бор месанҷем ака тарзи коркунишона. Хоб, аллакай нол, нол, як ва ғайра. Анаки тозакуниш чӣ қадр ки мебинед, ай охир як якта тоза мекунам меравам. Анаиш ба пуррагӣ тоза мекунам. Хоб, бо тариқи ишам ба пуррагӣ тоза мекунам. Ана ҳамин кнопкаҳомон тайёр. Анаки месанҷем инҷа минуси ҳафтсада ҳамун будагии худаш 89. Хоб, ана ин буд тарзи тозакунӣ ва ними амалмон. Анаки давомаш метиҳем. Давом метиҳем. Инҷода мо коди иша нависонда будем. Навбати аки коди ҷамъ, тарҳ, зарб, тақсим ва иёш мешавад. Ҷамъ сар мекунем. Коди ҷамъ барои нависондан мо қимат монда будем дар боло, агар дар хотир дошта бошем. Яъне қимати аввала монда будем. Қимати авваларо ба ягон чӣ бо табдилаш метиҳем. Хоб, қиматамо double гирифта будем. Барои осонии кормон double нуқта parse менависонем. Хоб, parse. Анаки дар дохили қавс Ҳамон text box мона ҷош мекунем. Text box нуқта text box як аниқтараш нуқта text. Хоб, поён мефаҳмонем, як қимат, як тағйирёбандаи дига бо номи op монда будем, агар дар хотир дошта бошем. Op баробари, хоб, дар инҷа аллакай мо нохунак мекунем, дар дохили нохунак ҷамъ мемонем. Қиматша string гирифта будем, агар фаромӯш накарда бошем дар коди боло. Хоб, давомаш метиҳем. Ба text box мон, хоб, инҷа мо инро мегирем, тозаш мекунем, text box и мона нуқта text, яъне қимати пешинаро мо бо тағйирёбанда табдилш додему ҳозирашда холӣ мемонем. Ана буд ҷамъ. Ана хел мо бо коди тарҳа табдилш метиҳем. Инами кода ҷамъ мегирем, дар тарҳ мемонем, ба ҷои ҳамин ҷамъ мо аломати тарҳа мемонем. Хоб, бо як бори дигар зарба мемонем, ба ҷои ҳамин ҷамъ мо зарб мемонем. Хоб, навбати тақсим, ба ҷои ҳамон аломат мо аломати тақсима мемонем. Хоб, аллакай мо ҷамъ, тарз, зарб, тақсима мондем. Хоб, навбати омад, ки мо ака нуқтара монем. Иҷода нуқта ҳастай. Хоб, нуқтачаи мондагимона мо ай санҷиш сар мекунем, барое ки камтар иҷода бифаҳмем, ки ягон нуқта дар ҳамин text box и мо ҳастай ё ки не. Хоб, button 19 дорем. Button 19, button 19 нуқта text и худаш будагиша истифода мебарем, яъне button 19 мо баробар аст, агар text и button 19 мо баробари нуқта боша, агар then, яъне он гоҳ. Хоб, чӣ кор мекунем? Агар баробари и бошад, бо як if и дига дар дохили if мегирем, агар ҳамин ба он баробар бошад, хоб, дар дохили қавс менависонем. Так, not text. Хоб, text box один нуқта text ай оператори contains истифода мебарем. Contains дар дохили қавс менависонем. Хоб, дар дохили нохунаку нуқта мемонем. Ана акнун баъдию ба then мегузаронем. Хоб, баъдан мо дар инҷа чӣ кор мекунем? Мо ба text box якмон ҳамон нуқтаро бояд ки гузорем, менависонем. Text box як нуқта text. Хоб, ин мешавад баробари бо худи text box як нуқта text. Хоб, плюси командаи нуқтавӣ мона бо менависем, яъне button 19. Хоб, button 19 нуқта text ҳамира мемонем. Яъне нуқтачае ки мо монда будем, иша мондем. Ана акн навбати, хоб, тугмачаи баробар мешавад. Хоб, дар инҷа мо сар мекунем ай қимати охирамон, ки иҷода мемонем, яъне баъде ки ягон амала иҷро кардем, double. Хоб, нуқта parse дар инҷо истифода мебарем. Нуқта parse. Хоб, қимати text box моно ҳозирашда ида мегирем. Text box. Ана баъд барое ки ёра мо иҷро карда тонем, яъне амалҳои ҷамъ, зарб, тақсима иҷро карда тонем, мо аз select case истифода мебарем. Касе ки бо select case шинос бошад, вай бо бармедонад. Case яъне интихоб гуфтани гап. Мо дар инҷа, хоб, қимати опера амала монда будем. Хоб, Дар инҷа плюс мемонем. Якум коре ки мо сар мекунем, ай санҷиш плюс оғоз мекунем. Хоб, text box як нуқта text баробар мешавад ба қимати аввала ҷамъи қимати табдилш мекунем нуқта toString. Хоб, ҳамин хеле ки боша, ана амира ҳозир ман копияш мекунам барои кори худро осонтар кардан. Иҷош аллакай мо тарҳ мемонем, иҷодаам тарҳ мемонем. Ҳар шакли гирифтем бо копия мекунем. Хоб, мемонем. Ишта аллакай зарб меояд, ишта тақсим. Ана иҷошам ислоҳ мекунем, зарбш мемонем, ишта боша тақсим. Хоб, ёша мо мондем. Бо да амали дигарам якбора ҳаминҷо ҳозир мо қиш кунем. Case mod қати case экспонента. Моди тақсимай. Ана интихоб иш аллакай ҳастаи мо ишта менависем мод. Ишта бошад дар инҷа вақте қимат ворид кунида, мо аллакай барое ки мо дафча як якбора кор кардан наметавонем, мо маҷбур мо дафча дар инҷа чиқаре ки мебинем, ана ин ҷой нависонем модда. Хоб, toString иш буд чид. Ана ака навбати экспонентада. Дар экспонента намиш камтар мушкилтар меояд. Экспонента. Хоб, toString қимати экспонентада мо ай ду тағйирёбанда ҳозир истифода мебарем. Ҳардушта dim as double. Хоб, double баробар мешавад ба convert ҳамин ва convert табдилш метем to double, to double да toString to double табдилш метем аз ҷое ки мо текста мегирем, яъне ай text box-и ягон text box нуқта text. Хоб, иша мондем, қимати тағйирёбандаи дима менависонем dim g as double. Хоб, ира ки мондем, ира мо баробар мекунем ба қимати охирин. Қимати охирин. Рака дар text box-е ки ҳозир мо дорем, иҷода камтар қиматҳоро тағйирш медиҳем. Яъне ай формулаи математикӣ истифода мебарем. Дар инҷа менависонем маз. Маз яъне математика нуқта xp xp. Хоб, дар дохили қавс менависонем и зарби, хоб, и зарби маз лог. Маз нуқта лог. Хоб, бо қавсӣ мекунем дар пеши. Дар маз лог бошад менависонем g зарби 4. Хоб, g зарби 4 қавсҳо маҳкам шуданд. Нуқта toString. Инҷо дар аллакай нависондагӣ дорем toString, маҳкам мекунем. toString. Вақте ки мо инро нависондем, аллакай барои мабодо ки ягон кори дигар нашавад, мо иҷода як кейси дигар интихоб мекунем, яъне мемонем. Ё охирон кейсмон ҳозир рашта мешавад, яъне case else. Агар ки ягон амали дигар беғарзи ё ворид кунам, чӣ гап мешавад? Иша мо иҷода гуфтанем дар case else. Хоб, иҷода мо менависонем дар қимати ин. Мисол, чӣ бимонем? Иҷошта мо аллакай менависонем, ки бигӯем амали нодуруст. Хоб. Хоб, ҳозираша як камтар камбудӣ барномамон дорад. Мисол, се-чор амали як якбора иҷро карда наметавонад. Мабодо агар се-чор амали як якбора иҷро карда нишанам, амали нодуруст мегӯяд. Хоб, ин нависандагимона акнун месанҷем як бор. Ку чӣ гап мешавад? Ина калкулятормон, яъне ҳисобкунакмон, мо бояд ҳамин амалҳоро якта якта бисанҷем. Месанҷем 789 ҷамъи, хоб, як. Агар 789, ҳафтсад бояд 90 шавад, баробарро зер мекунем. 789. Иҷода чӣ гапе шуд? 789 худаш баромад, не ки ҷамъ накард. Иҷода чӣ хатогӣ да мо роҳ додем? Ҳозир кам-кам мекунем, меоем. Хоб, ҷамъи як ро меистаем. Хоб, тоза мекунем. Як лаҳза. Ку кодмона дар куҷо хатогӣ кардастем? Афарин. Ҷамъ накардастем. Барои чӣ? Ҳозир мебинем. Хатогиро ба фикрам, ки ҳаминҷода куҷоида кадом қиматиро ёфтем. Ина. Мо иҷода бояд қимати охир менависондем, таи холӣ мондем. Ира маҳкам мекунем. Хоб, иҷода мемонем қимати забонро табдилш мекунем. Қимати охирин. Ана и бояд иҷода мешид, баъд туғри мешавад, барое ки ина иҷода қаи холӣ нест. Қимати охирина. Баъдан кор мекунад. Хоб, дарш мекунем 789 ҷамъи як. Ана. Дуруст шуд. Хоб, тозааш мекунем. 789 минуси як. Аллакай корда даромадишам. Холас гап 12.5 ҷамъи, ана инҷода хатогӣ шуд. 12.5. Барои чӣ нуқтаро қабул накардиста? Хоб, ишам ҳозир камтар пас мебинем, ислоҳш мекунем, дигар кодро дидан мегирем. Хоб, бале. Хоб, хоб. Хатогӣ. Мумкин минтақаҳои худмон вергул ҳамчун тақсимкунанда истифода барад, барои ҳам проблема шидастай. Хоб, барои мабодо ки дар ояндаи камбудӣ мода нашавад, мо анами формулаҳое ки дорем, дар дохили формулаҳамон як коди хурдакакам менависонем, вобаста ба он баъд ислоҳш мекунад. Хоб, заряд, заряд нуқта чида. Хоб, заряд худаш мода қабл заряд нуқта заряд current баробарӣ, баъдан менависем current info current current info нуқта invariant culture нуқта invariant invariant проблемамона ҳал кунам, ки чӯта худаш проблема кардестай. Як бор месанҷем, ки ошибка метавон. Хоб, ошибка дадест, ошибка. Хоб. Вредно объявлено, возможно, оно недоступно из-за своего уровня защиты. Карен фаҳмо. Хоб, иҷода фаҳмо чӣ гапе? Ман иҷода я system globalization ёки импорт кӯшиш кунем, ба фикрам, яктаи дигар тоғри мешавад. Импорт зуррият агар ҳаминтари вуҷуд дошта бошад, ё қабул накард. Импорт нишон қабул накард. Хоб, як лаҳза. Хоб, ки боша, зурриятро қабул накард. Хоб, зурриятинг кунем, ки чӣ кор мешавад зурриятинг. Хоб, яктаи дигар кӯшиш мекунем. Импорт, import, import system globalization. Шуда? Хоб, system нуқта систем зурриятинг. Ишнам систем бошад. Биёед инро месанҷем. Хоб, систем нуқта зурриятинг. Ана камбудӣ ислоҳ шуд, ба фикрам. Як бор дигар нуқтаҳамонро месанҷем. Хоб, як, ду ҷамъи, мисол, панҷ, як, ду, шаш, ду бояд шавад. На, шаш, ду. Аллакай барномамо хеле хеле хурда даромад, камбудиҳош ислоҳ шуд. 12,5 10 бояд. Ана программамон бе камбудӣ кор кестай, ҳозирашдан ҳамин қисматш. Ана акнун навбати омад, ки мо стандарта буд кардем. Навбати васеътар омада, ки иҷара мо бояд камтар кор бошад, бинем. Хоб, пешакӣ иҷара тоза мекунем. Ду амали дига мо дар ҷа доштем, ироам месанҷем. Хоб, мод инҷа шеш баробарем. Ана. Хоб, хоб, хоб. Кнопкаи оли мо дар мо ҷобаҷош накардем, барои ҳамин қадр на кодшо дар баробари нависондем, чун оли ҷобаҷо накардем. Хоб, майли, барномаро зер мекунем. Ана акнун навбати навиштани коди ё шуд. Иҷода мо чанд мондем лозим? Хеле бигирем. Навбати P, IP коднависимонро насб кардем, сар мекунем. Хоб, қимате ки дар қиматашро дохил мекунем. Дар инҷа вақте ки мо зер мекунем, текста қимати ҳамонро мемонем. Text box нуқта text баробар мешавад ба қимати P, ки дорем. Қимати P-ро тақрибан мемонам, мо ҳам тақрибан мемонем. Стандарт қимате ки худаш ҳаст, 14 15. Хоб, 92 65, 92 65, ҳамин хел рафтан мегирад. 35 89, 89, 97 63, 97 63 ва 23. Тақрибан ҳамин хел рафтан мегирад. Хоб, ин қимати P буд. Ана акнун мегзарем ба логарифммо. Дар тугмачаи логарифм бошад, камтар ай тағйирёбандаҳо истифода мебарем. Мисол, сар мекунем аз dim. Хоб, log истифода мебарем. Log баробари convert мекунем. Convert нуқта to down тайёр кард. Ака дар қимат боша, истифода мебарем ҳамон text box мона. Text box один нуқта text. Хоб, бо як бор дигар лога истифода мебарем. Аллакай и карат лог дар тағйирёбанда надорем. И карат мо формулаи математикӣ дар мебахшем. Барнома. Хоб, дар ин бошад худи лога кор кардаш мекунем. Ана баъдан қиматҳои ҳосилшударо мисол ба текст печат мекунем. Хоб, барем string ягон ҷода бошад тайёрдарам мекунем. Хоб, менависем convert string дохилаш мекунем лог. Қимати логарифммон анака решаро иҷода мо кор кардаш мекунем яки. Қимати пешина камтар истифода мебарем. Копия кардам дар иҷа мемонам. Фақат иҷода аллакай мо кӯтоҳ мекунем, яъне реша гуфта аз double дар иҷоам ҳамра озод S4 истифода мебарем. Ҳамҷоша S4 ҳаллиш мекунем. Хоб, S4 қимата ананҷа логам ки мо дар инҷа ҳаллиш доданаро фаромӯш накунем, ки ин аллакай SQRT мешавад, яъне маънои гап тақсим. Хоб, S4 иам ҷошро гирифт. Convert to double, convert to string. Хоб, тугмачаи баъдӣ дар мерем, аллакай x дар дараҷаи 2. Ида мо метавонем аз ин формула истифода барем. Хоб, фақат ҷои аллакай мо x варианти double аст double. Хоб, дар x чӣ аст? X якта мешавад. Хоб, иҷода менависем худи x convert to double text дадим. Хоб, натиҷаро мебарорем боша, аллакай анаи хати баёнгӣ ба мо камтар дар convert to string иҷода x дарби x мемонем. Хадаш тоғри мешавад. X дарби x. Хоб, анака ба фикрам созам. Анака сеюм x дар квадрата гирифтем, x дар куба мегирем. Баъд ина иҷода яктаи дигар зарби x дигар мекунем, ки тоғри шавад. Double double хоб баробар мешавад ба convert to double. Ки баробар шид, анаки иҷода меояд тексти будагимон. Dim ида. Dim ин бошад қимати integer мебахшем аз integer. Анаки поён мехоҳам қиматамонро истифода мебарем. I1 мешавад баробар то convert to int. Convert мешавад нуқта 32 худаш пешкаш кардааст. Анаки дар дохили қавсаш декро менависем, яъне қиматшо. Анаки i2-да мо чӣ мекунем? I2-да ша баробари синт мегирем. Хоб, дар синт худи дека воридаш мекунем, қимати он дек мешавад. Хоб, вақте ки пустойда ворид кардем, ана convert инҷоша дар кор мешавад. Хоб, ира ки мондем i2 нуқта to string. To string. Хоб, ишам мо нависондем. Мерем ба дигариш. Хоб, Синус. Қимати синус аллакай инҷода бояд ворид кунем. Дин синус буданаш синуси пас double мемонем. Баробар мешавад бо convert to double-ра айсарака ё ин болода ҳастанд вақти нависонда копияш карда дар ин поён мемонем. Хоб, поён мефаҳмем. Она ки иҷода менависонем синуси математикӣ. Синус баробари мав математика точка синус. Точка син дар қавс мегирем қиматша худи сина. Яй боло гирифта истодем. Поён мехондем ва текст омад sin to string. Копия мекунем дар инҷа мемонем, фақат ҷои дига аллакай сина ҷо интихоб мекунем. Коди синусам тайёр. Арктангенс мегӯям, арксинус омадем акун. Барои арксинусам бировардам. Хоб, ира мегирем, дар инҷа мемонем. SH мемонем. SH яъне арксинуси ба англисӣ мешавад. Хоб, ира мегирем, инҷодан арксинуса мемонем. Арксинус. Косинус, арккосинус. Хоб, арккосинусам ҳамира мегирем. Копия карда дар инҷа мемонем. Инҷода аллакай ҳанӯз маънои фаҳм шуда. Хоб, маънои қимате ки дар инҷа мо дорем аллакай косинуси h мешавад. Косинуси h ё косинус аллакай h. Худи косинуса мебинем акун. Хоб, кӯтоҳ карда рафтан мегирем. Хоб, кос ва косинуси h давомаш метиҳем. Хоб, ябора гуфта тангенси котангенси ҳам бинем. Баъд нази котангенси ҳам мебинем. Баъд давомаш мекунем. Инҷода чӣ мемонем? Инҷода инҷода ҳам хоб, инҷода тангенси h мешавад. Тангенси h тз. Хоб, мешавад қабул шид. Акун мегузарем худи тангенсро. Тангенсро интихоб мекунем. Хоб, тепаи холӣ. To string. Санҷидем, ҳамин насанҷидагимо камтар аллакай хатогӣ шидааст. Хатогиамон дар ҳамин косинусу синусҳо. To string ба прямой ман мегирам через так ёра ки дурусттар шидан через convert мегирам ки маънои пурратар мешавад, певҳам местад. Хоб, ана ишон. Copy. Баъд синуси меша хоб ба и табдилиш додем. Иҷош бучид. Аку бо чӣ корш мондем? Иҷода ҳастаи домода дигар қисматҳошро ки мегзарем, то иҷода мо мондем, қадара дека мемондем. Бина намондем моли. Ай бин оғоз мекунем. Гирифта бин ас бин ас бин ас қиматши integer мегирем. Қиматша мегирад аз тексти бодагина. Тексти аз нуқта текст. Ҳаминро мегирем. Ctrl H ва мемонем to string. Зада мо дорем a вергул мемонем. Ва ҳисобе ки бин худаш системаи ҳисоби дуида дохил мешавад. Онака баъди ин хоб чанд қадр текст ҳозирашон монем, ҳамин худаш мешавад. Аллакай ин тексти гуфтагимо системаи ҳисоби 16-ҳида дохил мешавад. Фақат ҳамин дора мегирем, 16-аш мемонем. Поён қати кор накунам, шояд биёем як бора охиронгишам монем. Аллакай окт ин системаи ҳисоби 8-ида дохил мешавад. 16-ра мегирем, 8 мемонем, тамом. Метавонем ҷои кнопкаҳоро вариш кунем барои аралаш нашиданаш. Хоб, ана ки сар мекунем i 1x. Хоб, 1x мона кодаш камтар дурусттар мешавад. Сар кардем ин қимати дохил кунем, input-а мегирем. Барои дохил кардан input афча. Худаш як оператори алоҳидаи, но ки бо калимаро мо гирифта тағйир ёбандаш мекунем. Добре. Хоб, поён мефаҳмем. Добре. Аз if истифода бурдан месанҷем. Агар добле нуқта қимати текста мебинем. Чӣ гап? Нуқта текст. Мондагимона мемонем, локални тағйирёбандамона. Вақте ки мондем, аз душан бо тариқи добле истифода мебарам, баробар мешавад тақсими input. Хоб, яъне ки мондем, ба текст аллакай ворид мекунем қимата. Вақте ки қимат омад, аллакай мо чӣ кор мекунем? Result воридиш мекунем. Хоб, result нуқта toString. toString. Иҷа дар бо ҳолати меъёр шуданаш мумкин аст, ки қимат мабодо холӣ бошад, чӣ кор мекунем? Барои ин else мегирем. Дар else текста. Хоб, дар текст мо мегӯем, ки Қимати А-ро ворид кунед. Тоҷикӣ нависонем, мешавад қимати А-ро қимати А-ро дохил намоед. Ин тариқ боз бинависонем беҳтар мешавад. Ба ҳамин тугмачаи як х-амонам ба охир мерасам. Онако навбати ln x. Хоб, дар тугмачаи ln x мо чӣ кор мекунем? Дар як аллакай я тағйир ёбанда гирифт. Integer tersi. Хоб, test. Баробар мешавад ба convert convert нуқта to double. Хоб, вақте ки нависондем, аллакай правильно хонданам, x истифода бурда баробари log дар инҷо бошад худи inx истифода мебарем. Яъне қимата inx мегӯем. Рӯи печатни convert to string. Convert to string. Ана мира зирашта копия карда гирифта дар инҷо мемонам. Дохила inx. To string inx. Хоб, ишам буд. Навбати фоиз омад. Хоб, дар фоиз чӣ кор мекунем? Дар фоиз боша менависонем dim аз а double. Дорем ягон ҷода тайёр. Мо барои input мо аллакай қимати А-ро мегирем. F гуфтем. Dim аз а double. Хоб, а барои convert to double text box як мегирем. Дорем. Хоб, convert to double тақсим convert to double. Фақат аллакай карад ба ҷои text box сад мешавад. Бахча бахча ба сад тақсимш мекунем, баъдан ай text истифода мебарем ва чопш мекунем. Convert to string i. Convert мегӯем дар инҷо мемонем. Инҷо қимати а-ро вақти чат мекунем. Хоб, ҳамин хел хатти мо аллакай ин тугмачаро монда будем. Ёшам ранги ҳамон пешинош мешавад. Ҷамъ тараф мо дар чор буд. Мисол ҳамин зарба мегирем. Копия карда меорем дар ҳаминҷо и ба фикр мод буд. Вақта шур кардан мод гуфта менависонем. Наки дигариш экспонента мемонем. Инҷо хуш карда xp. Хоб, ба ҳамин бигем и коднависимон буд шид. Анаки коднависимона як бор месанҷем, ки чӣ хел кор мекунад. Хоб, ва васеътар ворид мешавем. Қимати p, ина қимати p ки мондагимона баровард. Ба пуррагӣ тоза мекунем. Хоб, 8 қуввати логарифми ина мебурора. Хоб, решаи 9 се ишам баровард. 8 дар квадрат 64, хоб, 8 дар дараҷаи 3. Чаро ки мебинем, аллакай барномаамон кор кардааст дар системаи ҳисобӣ. Хоб, чӣ дек мо корда надорем. Ҳозир ба истифода як бор дига мебинем. Мекунем 8 дар синус кор кард. Хоб, синуси синуси дигари хоб кор кардистем, ишон кор кардистем. Дар системаи ҳисоби бинарӣ 5 ясадем, дуруст. Хоб, 5 дар ишон кор кард. Хоб, 5 дар тангент. Ҷоя дар вақти кор ки мо як чиз фаромӯш кардем, барои ҳамин деки мо кор накардем. Ин дек ба бақия кор дорад. Мисол 11,2 монем, 11, яъне ай 5 боло боша, шумораро якта боло мекунад, агар ай 5 поён боша, ҳам шумора худаш бебақияш местад. Мисол мегирем, тозааш мекунем. 5,6 кунем, ҳозир 6 омода мебурорад. Мисол мегирем. Хоб, мисол 5,9 ҳам ки бигирем, шумораро 6 нишон медиҳад. Хоб, чӣ хеле ки мебинем, ҳамаш хуш шуд. Кор кардистаи б ягон кам буд, яда кам буда худ монда. Деталда ворид мешавем. Мисол 5 дар 5. Хоб, худи 5 мебафтем. 55 шуд, баъд мана буромад. Чӣ шиданаш? Хоб, логарифмиш, фоизаш. Хулоса гап ки калкулятори мо бе камбудӣ кор кардааст. Ана акира аз ин мо барномаи Excel тайёр мекунем, баъд тамом. Ира мо иконкамониша шумо як бор гуфтан мегзарем. На иҷода аллакай барнома сар метавонем, ай шумо стандарте иконкара чӣ кунем. Ягон ҷо файли иконка дастрас мекунем. Вақте болои форм зер карда мекунем, онҷо icon, яъне икон гуфта нависондагием. Болои ҳамда зер мекунем. Инҷода мебарам, ман пешаки як картинкаи икона ёфтам, ман ки мемонем. Окей. Инҷода мебарам. Ин икон барои чӣ дар кор? Вақте ки барномаро як хел ба кор медарорем, ҳисоб кунем, онҷода икон дорад. Ана инҷода сурати калкулятор биромад. Барои ҳамин хеле дар кор. Хоб, як чизи дигарро инҷо дар пешакӣ мегӯям, ки пешаки Excel тоза соз карда, ана ҳамин тугмачаҳои болоро бояд бигирем. Сирфакш беста местем, на минуса қати, на кнопкаи калона гирифтан дар кор. Ба чӣ сабаб гирифтан дар кор? Сабаб шамхелае ки агар озимон нагирем, ана ин тугмачаро зер мекунем, нигоҳ кунем калкулятормон чӣ тавр мешавад. Хоб, худтон дидестем, ин кинокомедияи тари. Барои ҳамин ира гум карда, мо ҳамин тараф меоем. Хоб, anchor гуфтем, чӣ дорад агар хато накунем? Anchor набуд. Стайл ҳасте. Ама стайл ози кофта ёфтан дар дар чо буд? Стайл. Ана ҳамин стайла нигоҳ кун, реякуну маҳкам шуд, баъдан form border style ҳасте. Ана ҳамин стайл бисёр мондагиай, номедамонем, вообще ҳамаи тугмачаҳоша мегирам, мекунам, мепартоям. Ва ишам хуб ай, барое ки мо аллакай баромад дорем, аиҷа метавонем баромад кунем. Single ашаро нишон медиҳад. Хоб, нишон дар кор нест. Fixed dialog чӣ бошид? Fixed tool windows. Хоб, ман иша метавонам монем, яъне ду тугмачаашро мегирам, мепартоям, ҳамин икса киштадаш местам. Хоб, вақте барномаро агар шумо сар кунем, яъне инҷа итари калону майда карда наметавонам. Чӣ хеле буд, ҳамин хел ҳаст. Вақте васитаро зер мекунам, баъд калон мешавад. Стандартро зер мекунем, бо ҳамон чунин пешинаш мешавад. Хоб, иш тайёр шид, барномаро хомӯш мекунем. Мана инҷа debug нависондагии debugger release да мемонем. Хоб, баъдан отладкаро сарш мекунем, яъне exe барномаро тайёр мекунем. Собрать решение. Хоб, Опубликовать бояд куҷоишро бошад? Пересоздать установление. Хоб, application расчленение, пересоздать анализ верный настройки, публиковать, публиковать. Чё шуд публиковать? Свойства, открыть чисто. Хоб, ана болоям калкули нависем, мегим, зиёд мекунем, пересоздать, очистить, опубликовать ҳаст. Болои опубликовать зиёд мекунем. Хоб, опубликовать гида, выполнить публикацию, папка. Хоб, ма папкаро интихоб мекунем, далее клик онсе, папкаи даркорро интихоб мекунем. Хоб, ана инҷа ҷоша бугӯ мега, дар куҷо. Шумо метавонед ки абзор, публикатсияро рабочий столда я папка бояд озид бисозем. Создать папку, рабочий стол, номша мемонем ҳисоб кунад, ҳисоб ном. Анака, окей, дар анамиҷа. Хоб, далее CTF папок, CTF папка один, CTF папка. Хоб, расположение, готово. Публикация на профиль, publication аллакай шид мега, закрыть. Ана иҷода опубликовать зер мекунем, аллакай тайёр шид мега, перейти. Ино калкул экзеи мо тайёр шуд. Ана ҳамина метавонем дилхоҳ компютерда бигзаронем ва бисанҷем, ки ҳамин кор мекунад ё ки не. 0,85 минуси 45. Ана кор фиристем васитар. Бо ҳамин сарбаланду хонаобод бошем то наворҳои баъдӣ.